Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созои хубен. Бародарои ҷон, бовар кунед, ҳозир як видеоро дар канали Қурбонов дидам. Бисёр бисёр ҳам зиқ шидам, бародарои ҷон. Бовар кунед, акай Абдулло чунон гиря мекунад, Худованд сабраш бита. Ва ба бисёри шумо гуфтаниям, бародарои ҷон, илтимос, кадоме ки дастгирӣ карда метавонед, илтимос, даромадааму акаро дастгирӣ кунед. Бовар кунед, бисёр ҳам видео ғамгине буд, ки мисол ба гиря меовардам. Ай ҳаматон хоҳиш, илтимос мекунам, даромадааму акаро дастгирӣ кунед. Бародарои ҷон, курси мо имрӯза 1000 рубл, имрӯз 15 мая, 1000 рубл 167 сомон банки Эсхата. Ва гуфтаниям, бародарои ҷон, аёд набарорен, бидроен, дастгирӣ кунед акай Абдуллоро. Бечора нав духтарчаашро аз даст додааст ва бовар кунед, ҳамин ҷоеш ки мегӯяд, ки дар хобам медрояд, мегӯяд: дадаҷон, гиря накард. Духтараш бисёр ҳам зиқ. Бовар кунед, як намуд гирьям омад, ки Аллоҳи меҳрубон сабри ҷамила шуда бародармона. Бародарои ҷон, бидроед, як дастгирӣ кунед аму акара. Чанд суме ки метавонем, партоед дар ҳамон номерҳои карта. Боварӣ дорам, ки шумо дастгирӣ мекунед. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Аллоҳи меҳрубон аҳ нишоната ирӯза дар сари мардуми тоҷик дигар. Раҳмат барои дастгиритон, бародарои ҷони ман. Чӣ хеле ки гуфтам, бародарои ҷон, ҳамаи банкҳои Тоҷикистон, банки Эсхата 1000 рубл 167 сом, Душанбе Сити 1000 рубл 167 сом, Спитамен банк ҳам 1000 рубл 167 сом. Бачаҳои очаҷон, илтимос, хоҳиш мекунам, бидроед, дастгирӣ кунед ва ҳатман дар ҳамин канал подписаться кунед.